рӯз ба хайр, тамошобинони азиз. Айрӯи ҳамин диетам камтарак слабиш дагим рӯзи гузашта хоб будам ки аппетита ки доставка овардан апайк ландон дажме ва пише бедор накадай хестим кем хед як коробка бар ин чизе истодаги ба ҳазар намозма хондум омадам ҳуй кадам ки дам хали дастагали зебо неизвестни айки интересни гиждами ягом чи нависаги неда ягом ҷош я доруи гылбы дадрыныш тамом хай очень приятно дастагали зебо гли живой хирсан шидам как будто ки ранги очон таваллудшидаги бар ин мадай хали тез доставка мешава ай тарафи директоро ай тарафи дахтаракои команда хитобаш киркам хе оилаи ба меҳр дорум да компанияи Фаберлик баъд нашои диета дахтаро рӯзи гузашта да комментария беҳад бисёр навистен ки чӣ хурдӣ иқа хароб шидӣ чӣ ко кадисти ман диетолог харидагим болои чой коктейли Фаберлика мехӯрам неким диетолог катисиам правилни питания кадистам вай гуфтагия ки ҳама гуфтагиои ма дата амонат мақсад ман вай харидагим наметавонам шумо да гуфта ма фақат метавонам ки рақамҳои телефонша шумо да монам комментария да мемонам марҳамат кадом да дар корай баъд дахтаракое ки беҳади баъд ами як рӯзаи охир баъди ҳамон видеое ки ман аламам кадаги буд гирия кадаги будам хай раҳмати калон барои беҳад суханои беҳтаринтон ба 99% комментария дастгирӣ кардагиен бисёр дахтарако навистен ки ранги шидан мехоҳем ёрдамон кун ранги шидан мехоҳем ма ҳамин одаме ки кор куна ай тамоми қувватам ёрдамаш мекунам дастгириш мекунам лекин хеле ки шумо меги ку сайда зиндагим сахте мада срочно пул дар корай апа охарои азиз да Фаберлик шумо срочно пул кор карда наметунен ё ин ки имрӯз дуромаден пагаҳда бояд пул кор кунен ё ки ба мегин чанд одам биёрам ки пул кор мекунам количествои одамам да ягон ҷо гуфтагӣ нестай ҳама сетивои бизнес ин команда сохтана якта дута одам кати шумо пулам кор намекунен командаи мустаҳкама чӣ хел сохтан чӣ хел анами кӯдакомона мебарем да мактаб мемонем ку кӯдакомон айнол яхел фарзандомон синфи ду мехонанд итто сист мехонанд ҳамаш айхтон вобастай ҳастай маълимае ки строги айхона уча строги меқапа кӯдак тез хонда наёд мегира группаи мада ҳамин хелай ман наставни ки ман намегум зана ки бадам ма строгим наставни ки строгим ки мада результат дар кор ман мехоҳам ки ҳамин конкретно одама кора фаҳмонда результати калон бинамо одам тез пул кор кунад ҳамин 4-5 каталог да штоби ҳамин пули калони хича кор кунад барои амиқа пеш аз оне ки дама менависен занҳои босабр мада занҳое ки босабр ма сабр дорум мегананд лекин я ҳафта мегзара ма ҳеҷ фоида надидам да я ҳафта ҳоли шумо худтон ҳеҷ намеомӯзонен барои амиқа кадомтон ки нерви мустаҳкам дорен сабр дорен ма шумода тез пул кор кардана нишон медиҳем.